Бахайр, дӯстони азиз. Имрӯз 13 ноябр соли 2022. Боз видеое ки монда истодам дар рӯи экран пуррашан мемонам, яъне ки дастгирии бачаҳо хуб аст, ин ки бар одамои маъюб, мардумои ниёзманда бепул мебаранд бор аз Москва, ай тарафи Щёлковский, пеши чи бозори Мандарин. Хоҳиш мекунам, аввалш Худованд, ман ба хотири миллатам, ба хотири миллати тоҷикам, мақсад ҳаракат карда истодам. Ҳамин чизое ки ниёз доранд мардум мемонам. Аз шумо хоҳиш ки як каф дуо аввалаш, баъди дуо чӣ кор кунед? Ҳамин видеоро дастгирӣ кунед, лайк, коммент паҳн шава, то мардуме ниёз доранд бар ҳамин чунин асбобҳое ки роҳӣ мекунанд, мақсад мошинҳои ба Тоҷикистона бор дастрас шавад, то роҳӣ кунанд. Худо нигаҳдор. Видеои праша мемонам, видео кӯҳнатара, яъне ки барвақта запись кардагия. Мо вақт надорем ки бирем пешвози вай запись кунем. Иншоаллоҳ, мерем, бо аз пеш мебине полностью. Занг бизане, фақат занг зада аз номи Бобоҷон 88, яъне ки бо иншоаллоҳ шояд скидка тон кунанд. Ассалому алайкум. Салому дуруди бепоён, дӯстони азиз. Худованд нигаҳбони ҳар як қадами шумо боша. Аввалаш Парвардигор ва шумо ҳастед, ки чӣ қадар мардуми ниёзманда кӯмак мекунед. Дӯстон, дар баробари корҳои хайр мо ҳаракат мекунем, ки бо бародарои худмона, яъне ки хусусан муҳоҷирое ки дар Москва ва Московская область қарор доранд, дастгирӣ кунем. Имрӯз мо қарор дорем дар тарафи чи Мандарин, бозори Мандарин. Бародарои тоҷики худмо ки ман дафъа реклама карда будам, бо рекламаҳош ҳастан, иншоалло полный нишон медиҳем. Ба Тоҷикистона бор мебаранд, рақамҳошон дар рӯи экран. Мақсад метавонед занг бизанед, фақат имконият боша, ғам натӣ, ҳамун бордори борта бурдаам. Дӯстон, борҳоро метапанд ба шаҳри Душанбе 10 то 12 то 14, яъне ки ба тамоми шаҳрҳоро ҳозир роҳӣ карда истоданд. Дӯстони азиз, як чизгара нишонтон бидем, ки бачаҳое ки мақсад дар ҳамин Москва, Московская область документ надорӣ ё ки вақт надорӣ, инаи чиам мошиное ки айдарои хонатон мераванд, мегиранд, меоянд. Дӯстон, айдарои хонатон мегиранд, меоранд. Ина, дӯстон, иш ночной ша, иш рӯзакия, яъне ки шабакия мераванд, меоранд, рӯза мераванд, меоранд, фарқ надорад, 24 соат кор мекунанд. Контейнерош ина ҳастанд, ки дар контейнер ҷо мекунанд, айҷа баъд дар мошинои шукин мақсад ҳастанд. Алҳамдулилло, як, ду хуна мошино, се, чорта капидаги, тамоми маҳсулота мебаранд. Чандия нарху шака? 60 рубл, агар канали Бобоҷон занг бизананд. Хуб, дӯстони меҳрубон, нигаҳ кунед, килои бор 60 рубл аз дари хонашу барои чӣ хела, чанд кило? 850 кило боло. 150 кило боло боша, мақсад бепулаё. Нигаҳ кунед, агар бор то 150 кило зиёд бошад, дӯстони меҳрубон, бидунед ки шуморо меравам, айдари хонату бепул меорам. Килош 60 рубл. Ба Душанбе мегирам, ба Душанбе. Ба кадом шаҳрҳоро шумо фақат намебаред? Фақат ба ҳама шаҳрҳои беғарзи Хуҷанд, Помир, дигар ба ҳама шаҳрҳо. Дӯстони меҳрубон, Тоҷикистон чӣ қадар шаҳрҳои бисёр дорад. Ба ғайри Хуҷанду Помир асланиш ба ҳама ҷора мебарам. Бачаҳои Хуҷанд, бачаҳои Помир метавонанд аз Душанбе борошона дастрас кунанд. Боз мегӯм, дӯстони меҳрубон, видео кӯтоҳ аст, хоҳиш мекунам, дастгирӣ кунед. Боварӣ ҳастанд, яъне ки шахсое ки бо ман худ нишон бидем, шахсое ки мақсад бовар доранд мора, шахсое ки ҳурмати иззат мекунанд, инам хел боротона мегиранд, дӯстон, мегиранд, меоранд. Ина газело мераванд, ай хонаҳотон меоранд. Ая 150 кило боло боша, иншоалло, мегиранд, меоранд. Агар ки бо аз номи канали мо суҳбат кунед, ай Бобоҷон 88 дурустараш мегиранд, чӣ мекунанд, боз скидка тон мекунанд. Ина, дӯстон, борошон, ина складошон, ҳама чизшон тапидагӣ. Ба он хотир, дӯстон, метавонед иншаалло ба бовари том занг бизанед ва боротона заказ кунед, бигиред ба тамоми шаҳр, ҳамчунин контейнерош тапидагӣ. Хуб, боз мегӯм, видео кӯтоҳ аст, ҳаракат кунед, дӯстони меҳрубон, заказ кунед ва борои худтона баред. Худо нигаҳдор. Видеоро дастгирӣ мекунем, рақамҳо дори экран. Ахири номер чандан? Ахири чорта ҳаштай, бояд таигаша. Хулоса, занг 36 38. Худо нигаҳдор, ту дуогӯ боше, шерои Худо. Боварӣ дорам, ки иншоаллоҳ занг мезанед. Фақат корҳои бемаънӣ не, гапҳои бемаънӣ не. Барои бор ака мебарӣ, инам қабор дорам, биё биги бараш. Агар худтон омада намед, касе ки меяд, ман адресҳоша мемонам, дар пеши бозори Мандарин ҷошу. Худо нигаҳдор. 12 то 14 рӯза иншоаллоҳ мерасанд, баъзе маҳал 10 рӯза мерасанд ба шаҳри Душанбе, ба тамоми шаҳрҳо. Худо нигаҳдори дигар. Ассалому алайкум.